барои фарзандони кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон бахшида ба фарорасии соли нави мелодӣ дар театри давлатии русии драма ва масхакае ба номи Пушкини шаҳри Бӯстон фазои идонаи соли навӣ ташкил карда шуд. Хурдсолон дар ин чорабинӣ бо шукӯҳи идона бо қаҳрамонҳои афсонавӣ вохӯрда дилхушӣ карданд. Ҳунармандони театр бо ҳунарнамоии хуб тавонистанд хурдсолонро бо қаҳрамонҳои олами афсонавӣ рӯбарӯ созанд. Саргузашти мушу гурба ва муносибати байни ҳамдигарии дигар ҳайвонот қаҳрамонҳои филмҳои тасвирӣ дар саҳнаҳои тарбиявӣ ба намоиш гузошта шуд. лозим ба қайд аст ки хурдсолон бо як рӯҳияи хурсандиовар таҷлили иди соли навро интизор мешаванд. Насли калонсол дар арафаи соли нав кӯшиш мекунанд то ин ки хоҳиши фарзандон амалӣ гардад. вохири мулоқот бо қаҳрамонҳои афсонавӣ бобои барфӣ ва набераш барфак аз хотирмонтарин лаҳзаҳои ҳаёти кӯдакӣ аст ки то дер дар хотираҳо ҳамчун ҳақиқат нақш мебандад. дар чорабинӣ барои фарзандони ҳайати шахсии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон низ гирди арчаи солинавӣ бо рақсу бозӣ ва сурудхонӣ дилхушӣ карданд. ҳамчунин дар хотима барои иштирокчиёни чорабинии идона хӯришу шириниҳо пешкаш гардид ки рӯҳияи идонаи хурдсолонро боз ҳам баланд намуд. ба ҳамин монанд барои 85 нафар тарбиятгирандагони муассисаи давлатии мактаб-интернати шаҳри Бӯстон фазои идонаро кормандони милитсияи шаҳри мазкур таъмин намуданд. роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон аз вазъи будубоши хонандагони мактаб-интернат дидан намуда ба тарбиятгирандагони ин муассиса тӯҳфаҳои солинавӣ тақдим намуданд. дар мактаб-интернати мазкур 85 нафар ба тарбия фаро гирифта шудааст ки пайваста таҳти таваҷҷӯҳу ғамхории ҳукумати мамлакат қарор доранд. дар ҷараёни боздид хонандагони мактаб-интернат меҳмононро бо қироати шеру суруд пешвоз гирифтанд. суруду таронаҳо дар васфи ватан, модар, дӯстӣ, иди соли нав бо рӯҳияи идона қироат гардида тарбиятгирандагон бо тӯҳфаҳо сарфароз карда шуданд. мавриди зикр аст ки ин гуна иқдомҳои инсондӯстонаю хайрхоҳона дар партави сиёсати ҳукумати мамлакат ва дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад. кормандони мақомоти милитсия низ баҳри дар амал татбиқ намудани сиёсати давлатӣ кӯшиш менамоянд.